ҷода гаштестам гуфтам як чиза бугумтуна. Инам хе хонаҳои хушрӯи зебо доранд британцо. Ман ирӯз дар ин ҷа кор кардам. Як покистония инаму марда ки шикамдорай хонаш. Лекин иҷада мебинӣ масалан инам хе хоначаҳо да. Инам хе мошинчо. Инам хеле ҳозир нами хона рафта савдум ки инамия дидам. Худо ки кайфе да нами пеши хона шавине. Фурухтагия ҷоша. Инам хе хоночо. Оромона зиндагишон дидам мегирад, пеш бурдам мегирад. Бачо аз субҳи саҳар то бегаҳа дар кӯча нестанд додвой карда. Бачо дар хонашон мешинанд, як китоб мехонанд, як илма меомӯзанд, як сексияи варзишӣ мераванд, як бо дигар чиза аз худ мекунанд. Афсӯс ки хамоям ҳамин кӯчада калон шудагием, лекин мо камтарак хондагиам бошем. Афсӯс ки бисёри бачаҳои тоҷик аз ҳамин субҳи саҳар мебироянд то шаба дар кӯча. Ба ояндаи мо худо медонад чӣ мешавад. Аз субҳи саҳар то бегаҳа ҳамин дар кӯча бозӣ падару модар аҳамиятам наметиҳанд бисёри вақт. Хуб мешуд ки мо фарзандонро як чи таълим ёд медодем, як илма ёд медодем, на танҳо мактаб. Бояд ки падару модарам аҳамият диҳанд. Бояд ки падару модарам кӯшиш кунанд ки фарзандошон як коргари хуб шаванд, як илмдор шаванд, як специалисти хуб шаванд. Мефаҳмед бардоро? Ба номи Аллоҳ мебинед соат 5 ҳозир бегоҳ шудагӣ 5 нав кора тамом кардем. Ана мебинед охи ҳеч канестеда иҷо. Ҳеч канестеда дидесте? Дар таги пом чист? Я дона нахуд. Ҳар кас ба хонаи худ. Дар соати 6, 7, 8 бега мо ҳам хеле гапа дод мезадем, пас хона мерафтем. Ина одамо чӣ ҷури зиндагӣ мекунанд дар инҷо. Додвой модвой нестаем. Дар хона кае ки фарзанда як хело даъват мекунанд, фарёд яъне мекунанд. Сағира! Паданалат! Бо ҳамин гапҳои пастибаландӣ зада дод мезананд фарзандошона. Чӣ мешава охир? Нахуб фарзанд дар ҳамин